ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво. Харид ва фурӯши хона, замин ва квартираҳо. Касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, дар канал подписатсия кунед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 140,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, деҳаи Дарёбод. 4 сотиқ заминай, 2 вереманка дорад. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 140,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, 5 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. документош 100% аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 150,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. гирдаш маҳкам аст. касе харидор аниқ бошад, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 275,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 70 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб рӯи калон. нархаш 240,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, тарафи Гипразем. духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 45 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. доми 4ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 265,000 сомонияи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта, 2 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, масҷид, садик. нархаш
429000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хайр.